агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 26 декабри соли 2022 аз ошкор шудани ҳолати тасарруфи маблағҳои бузург дар филиали корхонаи воҳиди давлатии тоҷик суғурта дар шаҳри душанбе хабар доданд. маркази матбуоти агентӣ гуфт, ин ҳолатҳои тасарруфи маблағҳо дар ҷараёни санҷиши молиявии фаъолиятҳои ин филиал ошкор гардид. дар асоси нақшаи тафтишу санҷишҳои молиявии агентӣ барои солҳои 2021-2022 дар филиали корхонаи воҳиди давлатии тоҷик суғурта дар шаҳри душанбе санҷиши молиявӣ гузаронида шуд. зимни санҷиш вобаста ба даромад ва хароҷоти варақаҳои ҳисоботӣ муайян гардид ки масъулини корхонаи мазкур ба миқдори 5375 дона полисҳои суғуртавӣ ки маблағи он тибқи меъёрҳои муқарраршуда 668200 сомониро ташкил медиҳад ба шаҳрвандон фурӯхта ин маблағро тасарруф намуданд. гуфта мешавад дар иттилоияи маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия тафсилоти дигар оварда нашудааст. ин ҳам гуфта нашудааст ки оё ягон нафар аз масъулони ин корхона дастгир шуд ё на. корхонаи воҳиди давлатии тоҷик суғурта яке аз ниҳодҳои давлатии ғайришаффоф ва фасодзада ба шумор меравад.